амада салом дӯстон бародаро ба шумо ҳастам. ман муҳаммад сидиқ шомадаи ба шабакаи оламӣ. бародаро аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки дастгирӣ кунед, дар видеоролик лайк бигзоред ва ногуфта намонад ки видеоролики оянда нархҳои мошин аз 20 000 поин мешавад. мошинҳои беҳтарину арзона пешкаш шумо мекунем. кадмеда канал подписатсия ка агнес подписатсия кунав ва зангулачара бижиқа ва шахсоне ки мошин ё ягон техникаи бо арзиш доранд бо тариқи вайбер танҳо равон кунед. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем чунки кори мо осон шавад. Opel Astra F, рангш асфалтитар, кузаш хечи бег, моторш 1.6, соли барори 6997, коробкаш механик, танҳо бензин, моторш тозаҳай. мошин дар беҳтарин ҳолати техникӣ қарор дорад. нархаш 29 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. духонага дар ноҳияи ираш деҳаи кадара 28 сотиқ замин, нархаш $25000. барои маълумоти бештар рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. хабаррасон мекунам ки мошин дар шаҳри Москва қарор дорад. дар метрои Анинино. Mitsubishi Lancer N, рангш серебрист, моторш 1.6, коробкаш автомат, соли бароришаш 2006. боз наворша мемонем бинед, нархш бошад 260 000 рубл. барои маълумоти бештар рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурраро гиред. Opel Cerebris, моторш 1.8, 16 клапана, газ, бензин, соли барори 6999. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. нархш 33 000 сомонӣ. бо савдо кардан мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. ва хотиррасон мекунем ки бо тариқи имо, WhatsApp, Viber метавонед алоқа бароед. инак якумин мошин Mercedes C-чка, рангш бошад сиёҳ, кузаш бошад седан, коробкаш механик, объеми моторш 1.8, бензин, газ, евро 4, соли барори 62000. мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. нархаш бошад 58 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед.